тоҷикистон дорои табиати нодир, маконҳои ҷолиби диққат, кӯҳҳои сарбафалак печида, манзараҳои зебову дилчасп ва мардуми меҳрубону хоксору меҳмоннавоз аст. албатта ҳар минтақа ба худ урфу одат ва аз нигоҳи географӣ маконҳои таърихӣ ва ҷолиби диққати худро дорад. сайри имрӯзаи мо ба ноҳияи Дарвоз рост омад ва мо аз касбу ҳунармандӣ ҳамзамон доир ба худи ин ноҳия ба шумо чанд маълумотеро пешниҳод менамоем. Дарвоз яке аз ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба ҳисоб рафта ҳамсарҳад бо ноҳияҳои Ванҷ, Шамсиддини Шоҳин ва Сангвор буда аз қисмати ҷануб бо ҷумҳурии Афғонистон, ки дар масофаи 165 километр тӯл кашидааст, ҳамсарҳад аст. ноҳияи Дарвоз аз 4 ҷамоати деҳот иборат аст. Инҳо Нулванд, Вишхарф, Сағирдашт ва қалъаи Хум ба шумор мераванд. Ин ноҳия аз маркази шаҳри Душанбе дар масофаи 351 километр дур воқеъ аст. масоҳати ноҳия зиёда аз 2500 километри мураббаъро дар бар гирифта, аҳолияш зиёда аз 23 000 нафар ба қайд гирифта шудааст. дар ноҳия ёдгории таърихӣ, мавзеъҳои фароғатӣ ва зиёратгоҳҳои зиёде мавҷуданд, ки ҳамасола шумораи сайёҳони дохил ва хориҷи кишвар аз манзараҳои нотакрори он ҳаловат мебаранд. мо дар ин барнома кӯшиш мекунем доир ба қисмате аз онҳо шуморо ошно кунем. ҳангоми сафар дар назар маркази Бонувон аён гардид. бинагони азиз, айни замон мо дар ошинои аввали маркази Бонувони ноҳияи Дарвоз қарор дорем ва фикр мекунам, ки дар ин ҷо бонувон ҳамагон ба омода намудани шиму костюму ҳар гуна матоъҳои гуногун машғул ҳастанд ва доир ба фаъолияти ин бонувони ҳунарманд ба шумо айни замон маълумоти мухтасаре пешниҳод хоҳем кард. маркази Бонувон бо номи Меҳри модар аз соли 2016 инҷониб фаъолият менамояд. дар он 150 нафар фаъолият намуда бо маоши хуб таъмин мебошанд. ин бонувони ҳунарманд тамоми намуди либосҳоро дар ин ҷо омода менамоянд. бештари вақт бо дархости мизоҷон ба омода намудани ҳар гуна либосҳо машғул мешаванд. бинандагони азиз, айни замон мехоҳем бо апай Нигина якчанд суҳбате дошта бошем. Хуб, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуб, апай Нигина, мехостем дар мавриди ана ҳамин маркази Бонувон каме ба мо ва тамошобинони шабакаи Баҳористон маълумот диҳед. мо муддати 5 сол аст дар ин корухонаи Кохи Бонувон кори фаъолият кардем. бо духтани либоси мактабӣ машғул ҳастем. ина ҳунари худамонро кор фаҳмида 150 нафар ҳамиҷа кору фаъолият дорем. чӣ қадар маош мегиред дар як моҳ? мо дар як моҳ 650 сомон маошим. бештар шумо ба омода намудани чӣ гуна сару либос машғул ҳастед? бо сари либоси мактабӣ, бо ғайр аз ин бо либосҳои тиббӣ медӯзем, бо либосҳои барои корхонаҳо, сохтумонҳо медӯзем, бо ҳамаи намуди либоси миллиро медӯзем, корӣ медӯзем, ҳамаи намудашро медӯзем. саломат бошед. омода намудани як шиму костюм чӣ қадар вақтро мегирад? мо дар як рӯзи кориму 45-50 шим костюм тайёр 100% мекунем. беҳтарин, саломат бошед. номатон чӣ аст? Фазилат. душвор нест масалан кори дӯзандагӣ? Душвор аст. айни замон шумо чӣ омода карда истодаед? Киса, ҷеба. ин шим аст ё ин ки костюм аст? Костюм. беҳтарин, саломат бошед. салому алайкум. Ва алайкум. шумо ба омода кардани чӣ машғул ҳастед? Костюм, лоқи мактабӣ бачагона. ин аслан барои мактабҳои миёна пешбинӣ шудааст, метавонад? Бале. хуб, омода кардани як шиму костюм чӣ қадар вақтро мегирад? соати 8 саҳар меем то 5 бекора медӯзем. дар як рӯз шумо метавонед ки як шиму костюмро омода кунед? Бале. метавонед? саломат бошед, беҳтарин. ва воқеан ҳам дӯстони азиз, омода намудани як шими костюм вақти зиёдро талаб мекунад
ман фикр мекунам ки бениҳоят саргарми кор ҳастанд ин бонувон ва ҳангоми аз назаргузаронӣ дар ин ҷо чашмамон ба таҷҳизоте афтид ки рости гап маротибаи аввал аст мо онро дидем ва мехоҳем дар мавриди он каме ба шумо маълумот бидиҳем. айни замон мо ба назди яке аз бонувон ҳунарманд меоем. салом алайкум. وعلیکم السلام. ин чӣ гуна таҷҳизот аст? یک کامپیوتر هر چیز رو میزنه. امی مثال درواز، مهری مادر، یکان نقشه گل، هر سخیمه میزنه. яъне он нақшу нигорҳое ки дар рӯи бигӯем ки маҳсулоте ки шумо омода мекунед тариқи ҳамин асбоб сурат мегирад. хуб ин боно ба мо нишон медиҳад ки чӣ гуна бо ин асбоб кор кардан мумкин аст. ноҳияи дарвоз барои рушди сайёҳӣ, коркарди мева ва гиёҳҳои шифобахш имконияти хуб дорад ва дар оянда инкишофи соҳаҳои саноатӣ аз ҷумла коркарди тилло, ангишт, мармар, хокаи алюминӣ ба нақша гирифта шудааст. бояд қайд намуд ки сесолаи рушди деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ аз мадди назари бонувони чирадасти ноҳияи мазкур дур нест. занони ҳунарманд ҳатто дар хонаҳояшон ба духтани ҳар гуна либосҳои миллӣ ки зеби зани тоҷик аст машғуланд. дарвоз аслан ноҳияи кӯҳӣ ба шумор меравад. аз ин сабаб самтҳои асосии хоҷагидории ноҳия ин боғдорӣ, картошкапарварӣ, чорводорӣ, ғаллакорӣ ва занбурпарварӣ маҳсуб меёбад. ҳар нафареро саргарми кори дидан мумкин аст. тибқи иттилоъ дар яке аз деҳаҳои ноҳияи мазкур марде бо номи Орзу касби оҳангариро доштааст ва мо ҷустуҷӯ кардем то ин марди ҳунармандро пайдо намоем. тамошобинони азиз, сайру сайёҳати мо ба минтақаҳои гуногуни ноҳияи дарвоз идома дорад ва ёдирас мешавем ки як иттилои ба дасти мо расид, гӯё ки ана ҳамин хонаи акаи Орзу аст ва ин нафар бештар ба оҳангарӣ машғул аст ва айни замон мо кӯшиш мекунем ки аз ҳунари ин нафар ба шумо маълумот бидиҳем. бо мо бошед. салом алайкум. хуб ҳасти акай Орзу? Шукр, нақштен. Саломатию хубанд? Ҳама сол. мо медонистем ки шумо ба оҳангарӣ машғул ҳастед ва роҳ пеш гирифтем сӯи хонаи шумо ва ин лаҳза чӣ гунае ки дида истодем дар ҳамин ҳуҷраи хоксорона шумо ба бигӯем ки гудохтани оҳан машғул ҳастед. хуб мегуфтед ки масалан чӣ гуна вақтро мегирад ва ин касби оҳангарӣ чӣ гуна касб аст? И бисёр касби хуб аст. Барои ҳамин маҳсулот тайёр кардан аз оҳан аз бобои мардума тез мекунем дар иҷа. ана бо маҳсулот тайёр мекунем. тавар, тешаву инаи барои алаббаришу шамшир ҳамин чизе ки талаботи мардум ҳастай, ҳамин вобаста ба ҳамон имконият мо ҳаракат мекунем ки хизмати мардума адо кунем. ҳеҷ кас ҳамин ҷа бенаво наравад. дида истодем ки якчанд оҳанро дар дохили оташ шумо гузоштед ва ин оҳанҳо бояд мулоим шаванд, намедонам бояд чӣ шаванд ино? ино ҳозир сирх мешаванд. ана гарм ки шуд, мо ҳисоби ҳамун гармии аммо мон мегирем аминора маҳсулот тайёр мекунем. хуб ва кадом асбоб ҳастанд дар назди шумо барои масалан ҳамвор кардани оҳан ва сохтани ҳар гуна асбобҳо чӣ гуна таҷҳизотҳо ба шумо лозим аст? ба моро ин ҳамин синдунай барои оҳана чикиянд. ана и болуқа мунай. ана и болуқа. и қатӣ мезанем амо оҳана. ҳозир мебинед нарм мекунем. ана амбур қатӣ мекапем шу. ана уя ҷои кора ки уно оҳано сирх мешаванд. ҳамин кӯмира истифода мебарем. кӯмирои кӯмир боша агар кӯмири ин кӯмирое ки нарм ҳастанд
اینا تیز میسوزند. мо аз наворбардор хоҳиш мекунем ки якбор дохили оташро ба навор гиранд то ин ки бибинем ки масалан чӣ гуна оҳанг дар ин ҷо сурх мешавад. хоб чанд дақиқа лозим аст барои сурх шудани як оҳан? 20 минут аввале ки оҳана мемонӣ вай хунукай диртар сурх мешавад. вақте ки як бор гарм шуд дигар ӯ тез гарм шудан мегирад. барои як маҳсулота тайёр кардан як оҳана як 5-6 бор мо дар оташ мемонем. ана ҳар як қисми уна алоҳида дар оташ мемонему соз менем. ана ҳозир ами оҳанои ман мондан аминоро ҳозир дасташуна мо аввал тайёр менем. ана баъд гараношуна тов метем мечикем. ана баъд дару дамаш мегзарем, дамша тез мекунем. ана баъд дар охир аммо оҳана гарм мекунем, ов метем. воқеан мардуми деҳот ба ҳар гуна корҳо машғул ҳастанд ва махсусан бинед касби оҳангарӣ яке аз касбҳои душвор аст ва ҳатто бонувон низ ба ин кор машғул ҳастанд. барои чӣ ман ин суханонро ба шумо иброз медорам? зеро ҳамсари акаи Орзу инҷо дар назди мо аст ки айни замон ба худешон кӯмакрасон ҳастанд. вақте ки масалан бо ҳамин гуна таҷҳизотҳо зарба мезанед ягон ба чашм ягон зарар надорад? аммо аввале ки мезанӣ занг доранд оҳано. аммо занг камкам мепара хайфа ки дар чишм назанад. ана баъде ки як бор оҳана мезанӣ аммо зангаш тоза мешавад, оҳан гӯё ки нав мешавад. ана дигар ӯ тарафаш бехайфа. хайака амбир қатӣ меқапем хайфи парян доранд ки мо аммо омӯхта шудем дигар ки аммо хеле биқапем ки дигар ами оҳан зарар накунад. маромат боз оҳан сард нашавад, идома медиҳем корро. агар оҳани нарм боша одамо азоб мекашанд, баъд фоҷааш кам мерасад. агар аммо одам ки аммо маҳсулоти моро гирифт, агар аммо фоҷааш надӣ, аммо пули аммо ба мо раичи ҳалол нестай. ана ина мо тезиш карем моли. ана шикофиш мекунем, ана баъд дар уголнико дар ӯ чоркунҷо мегиремш, айду тараф иҷа диста мемонем, баъд ами қатӣ ами хеле бай менан алапа майда каран мегиранд, арараш мегиранд, дигар ба барг марга ба гов мола метиҳанд шуба. ман метавонам ба шумо кӯмак кунам? шумо фақат пулки калон қатӣ метавонед. тамошобинони азиз, айни замон мо низ мехоҳем саҳми худро дар омода намудани яке аз асбобҳо бирасонем. ин касб хеле ҳам касби душвор аст ва мо бовар дорем ки ҳар он асбобе ки ҳар он таҷҳизоте ки аз ҷониби ин марди ҳунар омода мегардад ба муштариён низ писанд меояд. ба бонувон ҳамин касб душвор нест? не душвор нест, барое ки мо касб омӯхтем ҳамроҳ 36 соли ҳаёт ҳамин кор боранда ёрдам карда истодем. саломат бошед, беҳтарин. ман дар оянда ба шумо барор мехоҳам. раҳмат. дар ноҳияи ёдгории таърихӣ мавзеъҳои фароғатӣ ва зиёратгоҳҳои зиёде мавҷуданд ки ҳамасола шумораи зиёди сайёҳон аз минтақаҳои нотакрори ноҳия дидан менамоянд ки ин ба даромади иқтисодии ноҳия манфиатбахш аст. аз ҷумла манзараи зебои шаҳри қадимаи Карун ки симои ноҳияро дар дигар манотиқи ҷумҳурӣ ва берун аз он номдор кардааст ҷойгир мебошад. нигоҳ накарда ба ҳама мушкилӣ роҳ пеш гирифтем сӯи ин қалъаи Карун. бинандагони азиз, айни замон мо дар яке аз минтақаҳои таърихии ноҳияи Дарвоз, аниқтараш дар қалъаи Карон қарор дорем. ёдраст мешавем ки дар замонҳои қадим ин қалъаро қалъаи кӯҳна меномиданд ва ин қалъа аз сатҳи баҳр 1800 метр дар баландӣ ҷойгир аст. ёдраст мешавем агар аз болои қалъа мо шуморем 1900 метрро дар бар мегирад. бовар дорем як маълумоти умумиро дар мавриди ин қалъа ба шумо пешниҳод хоҳем кард. моро ҳамроҳ бошед. бурҷи оташин яке аз бозёфтаҳои муҳими таърихӣ дар соли 2012 буда тарихи 4500 соларо дар бар мегирад.
он хоси меъмории пеш аз милод буда ба замонҳои хелу қадим тааллуқ дорад. тадқиқот нишон дод ки бурҷҳо бо манораи марказӣ пайвастанд, яъне онҳо дар як вақт сохта шуда аз суннатҳои оини Маздаясну иборатанд. маълумоте ҳаст ки бурҷ рамзи 5 бахши оташро дар бар мегирад. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки дар ин мавзеи таърихӣ воқеаҳои гуногун сурат гирифта ҳамзамон ба қисматҳои гуногун ҷудо шудааст. барои мисол аз ҷониби дасти рост майдоне қарор дорад ва дар ин ҷо бозиҳои гуногун махсусан бозии чавгонбозиро мегузарониданд ва аз тарафи дасти чап бошад маҷлисгоҳ қарор дорад ки дар ин ҷо ҳар гуна чорабиниҳои гуногунро мегузарониданд. ва боз чанд маълумоти дигарро омода намудаем ки дар идомаи барнома манзуратон мегардонем. тибқи маълумот, ороиши манораи чаҳорбурҷ бо 7 сутунҳо рамзи 7 кишвар 7 рӯзи ҳафтаро ифода мекунад. дар масофаи 65 метр аз бурҷи оташ аз тарафи ҷанубии он пастхамии бударозии 90 метр ва паҳнои 5 метр ҷой дорад. ҳафрёд нишон дод ки деворҳои ғарбӣ, шарқӣ ва ҷанубии он дар замони убудиаш 5 метр баландӣ ва 2 метр паҳноӣ дошта, аз сангҳои шикаста бо гил сохта шуда давровари онҳо бо пешайвони бисёрсутуна бунёд шуда буданд. дар мавриди шаҳри Карон, пойтахти бостонии Дарвоз, ҳамчун ёдгории таърихӣ гуфтанӣ ҳастам ки ӯ мояи ифтихори ҳар яки на танҳо мардуми Дарвоз, балки ҳамаи мардуми Тоҷикистон мебошад, зеро он таърихи хеле кӯҳан дорад. қала аз якчанд ӯ маҷмӯа аст ва аз якчанд мавзеъҳои хуби таърихӣ бархурдор аст. ин панҷманор ва ё ин ки меҳроби оташ гӯянд ӯро, инчунин аз меҳроби об ва аз дижи шоҳон иборат аст. дар мавзеи виҷ бошад дахмаҳои шоҳон мавҷуд аст ва аз поёни ӯ дар дашти манор бошад он хизматгорҳои шоҳон зиндагӣ мекарданд. воқеан меҳмоннавозӣ яке аз хислатҳои беҳтарини сокинони ноҳияи Дарвоз буда. аз қадиман аём ҳар нафаре агар ба меҳмонии мардуми Дарвоз меомад, ҳатман гармии қалби онҳоро эҳсос мекард. боварӣ дорем маълумотҳои омода намудаамон ба шумо писанд омад ва то қадри имкон аз паҳлӯҳои гуногуни фаъолияти ин минтақа ба шумо маълумот додем. чанд навореро аз шоми Дарвоз манзуратон мегардонем.